Ассалому алайкум дӯстони азиз, шунавандагони азиз, шахсоне ки ин курсро мешунавед, мебинед. Номи ман Абдулвосит, ман куратори шумо дар гурӯҳи азон мебошам. Инак дарси аввалинро мо сар мекунем. Дар рафти дарс ҳамагӣ 10 мавзӯе ки дар ин дохили 10 мавзӯъ бо якчанд дигар мавзӯъчаҳое ҳаст ки мо бо онҳо шинос мешавем ва чӣ саволҳое ки дар вақти шунавидан, дар вақти дидан ба шумо пайдо мегардад, метавонед дар заметки, дар дафтарча ё дар гӯҷае ки ба шумо удобно аст нависед ва баъд аз пурра дидани курс метавонед онро ба мо савол диҳед. Барои шумо комёбӣ ва пешравиро таманно дорам. Бигзор ки ин қадами аввалини шумо барои бизнесатон бошад ва аз даргоҳи Аллоҳи меҳрубон умедвор ҳастем ки вақте ки шумо кӯшиш мекунед, иншааллоҳ натиҷа мегиред, результат мегиред. Ва на танҳо як курси азон, шумо бояд ки дар тамоми вақт хонданро шуғли дӯстдоштаи худ кунед, барои он ки ҳар рӯз аз он нав шуда истодааст, ҳар рӯз маълумотҳои нав ба нав дохил шуда истодааст ва курсе ки мо тайёр кардем дар ҳоли ҳозир актуални данный мегӯяд, актуални мебошад ва дар оянда чизе ки нав ҳаст, мо шуморо ба гурӯҳҳои ҳамин азону валбирис дохил мекунем ки шумо ҳар як аксияҳо, ҳар як қоидаҳои нав, ҳар як регламентҳои наве ки дар оферта, дар договор мебарояд бинед барои кам кардани штраф, барои набудани блокировка ва барои дуруст истифода бурдани площадки азон барои бизнеси худ. Курс маркетплейса Озон. Что такое Озон на старте и сейчас? Интернет-магазин Озон заработал в 1998 году и первые годы был площадкой для продажи книг, музыкальных дисков и фильмов на DVD. Яъне ки гуфта истодааст ки Озон кори худро аввалин бор соли 1998 сар кардааст ва дар площадка танҳо китоб, музыкальный диск ва фильмҳо танҳо тариқи DVD фурӯхта мешуд. Магазин работал по постоплате, покупатели выбирали товар на сайте, подходили по указанному адресу, а там оплачивали и забрали покупку. Яъне ки магазин мегӯяд бо тарзи постоплата, яъне ки аввал заказ, баъд маблағро шумо месупоред. Покупатели выбирали товар, яъне ки аввал онҳо товарро интихоб мекарданд ва ба адреси аниқе ки дар он ҷо нависта шуда буд, яъне ки пункт выдачи, ҳозир пункт выдачи заказов навистагӣ, пештар ин хеле набуд. Мумкин дар худи як Москва 4-5 адреси ки онҳо метавонистанд бо рӯи яъне ки молу маҳсулоте ки заказ кардагиянд аз ҳамонҷо қабул карда гиранд. Сегодня Озон – платформа, которая постоянно развивает, запускает новые сервисы. Например, в 2021 году заработал Озон Fresh – сервис быстрой доставки товаров. Яъне ки ҳамин рӯз Озон платформе мебошад ки рӯз ба рӯз тараққӣ карда истодааст ва ҳар рӯз ё ки ҳар моҳ программаҳои нав, функсияҳои нав, сервисҳои навро дохил мекунад. Почему выгодно работать на Озон? Озон – один из самых популярных маркетплейсов в России. Среди покупателей на площадке продается более 100 миллионов товаров, а оборот маркетплейса за 2021 год вырос в 2,4 раза. Покупателям нравится то, что можно выбрать нужный товар по выгодной цене и заказывать доставку ближе к дому. Поэтому количество продаж будет увеличиваться.
яъне ки Озон яке аз популярнитарин маркетплейсҳо байни одамон, байни мардуми Россия мебошад ва дар площадка, яъне ки площадкаи гуфтем, шумо бояд донед ки Озон, дар Озон қариб 100 миллион товар фурӯхта мешавад ва обороти маркетплейс соли 2021, ин ҳоли танҳо соли 2021 2,4 баробар зиёд шуд. барои чӣ? Озон яке аз популярнитарин маркетплейс байни мардум мебошад, барое ки онҳо метавонанд тамоми молу маҳсулоти зарурии худро бо нархҳои дастрас, яъне гуфтааст ки выгодная цена, бо нархҳои дастрас ва мумкин арзонтар ҳам бошад ва аз ҳама чизи асосияш наздики шумо, наздики ҳар як домба пункт видачи Озон ҳаст. Шумо метавонед бе ягон проблема рафта боратонро аз ҳамонҷо гиред. Начать работать на Озон не поздно. Спрос на товары постоянно растет, поэтому площадка заинтересована в привлечении новых поставщиков и расширении ассортимента. Яъне ки гуфтаи шудааст ки то ҳол дер нашудааст барои дохил шудан ба Озон. Барои чӣ? Барои он ки ҳар қадар харидор ки зиёд шуд, ҳамон қадар фурӯшанда ҳам бояд ки зиёд шавад. Поэтому барои ҳамин площадка интересна аст ки барои площадка шуморо ҳамчун продавец ба худаш ҷалб кунад. дар ин ҷо шумо дида метавонем ки активни покупатели соли 2020 13,8 миллион шуд. барои чӣ шуд? Барои ин ки аз ин қадар ҳам камтар буд соли 2019 ба. Соли 2021 ба аллакай 25 миллион шуд ва соли 2023 50 миллион ва аз ин ҳам зиёдтар шудааст. Количество заказов соли 2020 ба 74 миллион штук буд. Количество заказов соли 2021 ба 220 миллион штук шудагиаст. Ва ин наглядный пример того, что Озон растет и ему нужны новые продавцы. Барои ҳамин ҳоло ҳам дер нашудааст ки мову шумо ба Озон дароем, савдо кунем, бизнес кунем, пул кор кунем. Соли 2020, соли 2022 19 000 пункт видачи заказов Озон доштааст ва 28,7 миллион постоянни покупатели будааст. Соли 2022 ба ҳозир бошад аллакай 50 миллион зиёдтар постоянный покупатель дорад. Что можно и нельзя продавать на Озон? На Озон можно продавать практически любые товары, но чаще всего покупатели берут книги, электронику, одежду, мебель, продукты и товары для дома и ремонта. Встречаются и более редкие позиции. Например, на Озон можно купить автомобили и антиквариат. Яъне ки гуфтаи шудааст ки дар Озон тамоми намуди молу маҳсулотро фурӯхта мешавад, фурӯхта метавонед, вале бисёртар одамон китобҳо, электроника, либос, мебел, молу маҳсулот барои хона, барои ремонт харидор мекунанд. Встречаются и более редкие позиции, яъне ки чизҳои қиматбаҳо ҳам харидорӣ карда мешавад, ба монанди мошин ва антиквариат. Сам Озон делит товары на более чем 20 категорий. Вот некоторые из них. Яъне ки дар Озон зиёда аз 20 категория товарҳо мавҷуд аст. Некоторые из них марҳамат. Баъзе онҳо электроника, одежда, обувь, бытовая техника, мебель, бытовая химия и гигиена, аптека, товары для дома и сада, товары для детей, хобби и творчество. Ба электроника чӣ медорад? Телефон, соат, наушник, тамоми намуди электроника ба фикрам ки ҳама медонем. Одежда, тамоми намуди либосҳо, обувь, тамоми намуди ҳояфзол. Бытовая техника, масалан бытовая техника медорад принтер, сканер, ноутбук, фарз кардем холодильник, стиральный, посудомоечная машина, тамоми чизе ки бытовая техника мумкин ки шумо донед. Мебель, мебел аст, бытовая химия и гигиена, тамоми намуди хокҳои ҷомашӯӣ, айнаву собуну ҳам хеле барои тозагӣ. Аптека аптека аст, товари для дома и сада, тамоми чизе ки дар кухни, дар хона истифода мешавад, товари для дома и сада
дар ҳамин категория дохил мешавад. Товари для детей. Тамоми намуди игрушка, либосҳо, бозичаҳо ҳамаш товари для детей мешавад. Хобби и творчество. Дар хобби и творчество метавонад ки дохил шавад қалам, дафтар, ручка, чизе ки ҳамин хобби ва творчество. Творчество гуфта эҷодиётро мегӯянд. Ба ҳамин категорияҳо дохил мешавад. Дар баъзе категории товарҳо шумо метавонед онҳоро танҳо бо доштани сертификат фурӯшед. Яъне ки спортивное питание можно продавать только после проверки сертификатов качества. А стройматериалы нельзя привозить на склад маркетплейса. Яъне ки чиқаре ки мо дар боло гуфта гузаштем, ба баъзе категории товарҳо сертификат лозим мешавад. Советуем перед началом работы ознакомиться с правилами продажи товаров в базе знаний Озон. Як медорем базе знаний Озонда дар ҳамонҷо ҳамаш хушрӯ карда нависта шудааст. Какие товары нельзя категорически продавать или просто не продавать? На Озон можно продавать не все товары. К примеру, нельзя продавать алкоголь, табак, животных и дорожные знаки. Еще на Озон запрещено продавать копии и реплики, например, поддельки знаменитых брендов одежды. Чиқаре ки дар асл мо мебинем, одамҳо мефурӯшанд, то ҳол фурӯхта истоданд, вале онҳо намедонанд ки дар Озон ҳамин чиз мумкин нест ва рӯзе аз рӯзҳо бисёр штраф ба онҳо худи Озон ё ки аз компания ки ҳамин молу маҳсулотро баровардаги аст, онҳоро штрафҳои калон мекунад. Какие схемы работы предлагает Озон? Озон предлагает 3 варианта сотрудничества: ФБО, ФБС и Реал ФБС. Здесь кратко поясним различия между ними, а в следующих уроках разберем каждый подробно. Озон се намуди ҳамкорӣ барои шумо пешниҳод мекунад. Гуфта истодааст ФБО, ФБС ва Реал ФБС. Якумаш Fulfillment by Озон. Дуюмаш Fulfillment by Seller. Сеюмаш Real Fulfillment by Seller. шумо ҳамин чизе ки бо маркери зард навишта шудааст дар ягон ҷо нависед, азиёт кунед, барое ки ин қоидаи асосии кори кор бо Озон яъне ки бо тамоми маркетплейсҳо мебошад. Fulfillment by Озон. ФБО. Продавец размещает товары на складе Озон, яъне ки фурӯшанда молу маҳсулоти худро дар склади Озон мегузорад. После маркетплейс следит за заказами и доставляет их покупателям. Баъд аз хранид кардани, баъд аз гузоштани товар дар склади Озон, маркетплейс худаш онро маркировка, упаковка карда ба фурӯшанда, то есть ба харидор равон мекунад. Варианти дуюмаш Fulfillment by Seller. ФБС. Продавец хранит товары у себя и следит за новыми заказами. Яъне ки фурӯшанда молу маҳсулоти худро дар хона нигоҳ медорад. Вақте ки заказ шуд, баъд аз заказ шудан онро ба Озон бурда медиҳад. Как только пришел заказ, продавец собирает его и передает в службу доставки Озон. Сеюмаш Real Fulfillment by Seller. Real FBS. Продавец все делает самостоятельно, хранит товар, упаковывает заказы и доставляет покупателям сам или с помощью транспортных компаний. Яъне ки ҳамаи корро шумо худатон мекунед. Озон танҳо барои как контрагент, как площадка барои пешрафти, яъне ки пешниҳоди молу маҳсулоти шумо ба дигарон кӯмак мекунад ва аз ин проценти худро мегирад.